Ин телефона дига ба нархи 11,5 ҳазор рубл не, ин телефона метавонед, ки ба нархи 9990 рубл харидорӣ кунӣ. Памяти 4 ба 128 ага, 6 ба 128 ага, памяти 256 гигаш, любой намуд память, любой намуд расцветкаш ҳаста. Даруни комплектатсияшда чехол, блок, кабель, скрепка, тамоми чиз дора. Бо хага документатсия дора, ки дар ягон кас дар кор нест. 10 сола гарантияи магазини Реалфон. Ин телефон памяти 6 ба 128 агаш 9990 рубл. Дизайн телефон бинед, чӣ хел телефон дизайн дора ва телефон экранаш 90 герц кор мекунад, бахшиш, 120 герц кор мекунад. Телефон 50 мегапиксел камера ва батарейкаш 5000 миллиампер час мешавад. Нигоҳ кунед, телефон чӣ хел камера мекунад. И буд селфи камераша, бинед, ки селфи камера чӣ хел качественный камера мекунад. Як бор дига мегум: 9990 рубл, 6 ба 128 гигаш. Доставка ба ҳама областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Метавонед, ки айҳози заказ кунӣ.